Не ки бизнес сохтан наметавонед. Мо дар шаҳри Душанбе. Фарқ между, ҳамин фарқ байни бизнесмен, байни савдогар хеле калона. Мисол, обычный торгаш или бизнесмен — это небо и земля. Обычный торгаш чӣ кор мекунад? Ман ҳамонҷо бор мегирад, мебора инҷо, як майда магазин ё дута магазинча мекушад, худаш фурӯхта истода. Ин торгаш аз Дубай мебиёрад ме, аз Турция мебиёрад ме, аз Хитой мебиёрад ме, объем сарфи назар, хоҳ 100 миллион ба биёрад, баъд обычный торгаш. Ва бизнесмен не, бизнесмен тамоман дигар. Бизнесмен ин ҳамон инсоне, ки метавонад чётко система сохтана ва система месозад, ва система масштабировать шуда рафтан мегирад бе участия одам, ва система кор мекунад, система генерирует деньги миллиардами, аста аста, аста аста солаш мерад. Мисол, аввали кор мумкин ки ҳамин система сохтагиами мумкин ки ҳамин 1000 доллар прибыль мебарад, баъд аз 2-3 маҳ 3000, баъд аз уже мебинед, ки як сол, 1,5 сол 10 000, баъд мебурад уже 30 000, баъд мебурад уже 50 000, баъд мебурад уже мебинед, ки моҳаш миллион мебиёрад. Ана ин бизнес. Мисол, бешумо кор кардан наметавад, вай бизнес не, вай предпринимательство. Вай предпринимательство, ҳамон даромади предпринимательство барои даромад месозам одамо, лишь бы даромад бошад. Не ки бизнес аввал ба даромад кам метиҳад, чунки команда сохтан дар кор, система сохтан дар кор, технология сохтан дар кор, вай ба внедрять кардан дар, вай ба бисёр вложение мебурад, вай ба действительно бисёр фикр кардан дар кор. Не ки уровни бизнес ба омадед, ва уже дигар. Барои ҳамон якумин чизе, ки одам бояд ёд гирад, ҳамин касе ки бизнес ба сару кор дорад, ин стратегическое планирование. Значит, фаҳмидан. Вақте ки ман гум шумо ба стратегическое планирование гуфта, ман чиза дар назар дорам, шумо бояд ки ман ин чиза фаҳмед. Пулти мана телеша пул не работает. Как вывести компанию на новый уровень, вне зависимости, где она находится, в каком положении? А на ҳамин мо мегӯем стратегическое планирование. Не имеет значения. Мумкин ки данный момент компания вообще пул нест. Ё ки мумкин ки кадр нест. Одамо мебиёд, мегӯяд, ки э, кадр мебуд, манам мекардам, пул мебуд, манам мекардам. Э, пул мебуд, ҳама мекардам. А мехеле? А тавоно ҳамоне, ки чӣ хеле ки ҳаст, а ҳавай гирифта чиз нав созад. Ҳаме чи тайёр бошад, кӣ карда наметавонад? Клиенти тайёр бошад, пул тайёр бошад, маҳсулот, кӣ карда наметавонад? Любой кас карда метавонад. Тавоно ҳамоне, ки ҳама месохтан метавонад, бозори набудага созад, команди набудага команда созад, логистики набудага созад, портфель продукта созад, бизнес процесса созад. Ана ҳавай тавоно, ана ҳавай мегум тавоно. Хоб, баша бозӣ кардост. Хоб, як чизи асосие, ки шумо бояд фаҳмед, ин стратегическое мышление. Стратегическое мышление гуфта, мо чиза дар назар дорем? Диққат! Барое ки стратегическое управление кардан ёд гиред, аввал бояд ки стратегическое мышление пайдо кардан даркор. Ҳамин стратегическое мышление ҳама ба нест, бачо. Ин кор кори ҳама нест. Акун баъзе одамо Худованд додагӣ ҳамин хел не, ки баъзе одамо меҳнат карда, ҳамина худашон ба тараққӣ додан метавонанд. Ана мисол, нигоҳ кунед, баъзе одамо аз таваллуд шуданаш ба қуввата, не ки баъзе одамо спорт ба заниматься кунад, ба қувват мешавад. Баъзе одамо таваллуд шуданаш доноанд, баъзе одамо агар ки хонад, доно мешавад. А баъзе одамо таваллуд шуданаш хушрӯад, баъзе одамо худаш ба ухаживать кунад, хушрӯ мешавад. Инам ҳамин хел, айнан ҳамин хел. Нигоҳ кунед, стратегическое мышление. Чиза мегӯем стратегическое мышление? Стратегическое мышление гуфта, мо якчандта направление дар назар дорем. Якумин чизе, ки ман дар назар дорам, стратегическое мышление ҳамон мыслить по-крупному. Мана мисол, одамое ҳаст, ки фикраш намегирад, чӣ хел 100 000 ё ки 1 миллион ё 5 миллион ё 10 миллион кор кардана. Сараш агар ки пешаш бибиед шумою, ҳамин хел идея даже пешниҳод кунед, вай ҳавая дидан наметавон. Майнаи сараш шумо нақл кардан мегиред, вай шумо нигоҳ карда места, ранги вай барин, чашмош стеклянный. Чунки тавонои ақлаш намерасад, ки ҳавая фаҳмад. Савол метиҳам шумо ба, диққат кунед. Ман ҳамин одам, представить кунед, ки одам ойлиқ қади кор карданасу, ҳамин 5000 сомонӣ ойлиқ дорад. Ҳамин одаме, ки 5000 сомонӣ ойлиқ дорад, Агар ки бекор монад, чанд пул ба кадом ойлик ба кор мекунад барои худаш? 5000 ба. Чиба? Чиба ки тавонои фаҳмишаш ҳамин қадр. Бо вай мераду ҳамин пул ба кор мекунад. Ман чандин бор дидагӣ, одамо, баъзе одамо ойлик ба кор мекунад, бизнес кушодагӣ, ҳамон уровни даромадаш мебуранд, зиёд прибыль наметиҳад. 7000, 5000 ойлик мегирифтагӣ, баъд сони бизнеси худаша кушодааст, ҳамон бизнеси худаш ба расходҳоша минус кунаду ҳамаша точно учёт, контроль буридага, ҳамин даромади ҳава, чистый прибылаш ҳамон ё 7000 аст, ё 5000 сомонӣ. Чиба? Чиба ки майнаи сараш ҳамин уровень ба программа дорад. Тамошобино, лайк ва поделиться мекунем. Якумин чизе ки одам бояд ёд гирад, ин мыслить по-крупному, именно фикр кардан масштабно, масштабно фикр, натарсидан. Анакун, кадом вақт ба шумо масштабно фикр кардан ёд мегиред? Кадом вақт ба? Дута чиз аст, фақат ду способа, дигар нест способ, дута способа. Як способ: ҳамин муҳитатона дигар мекунед, то есть среду мне надо изменить, муҳитатон. То есть агар ками мана ёр рафиқ қати мегаштед, дигар одамо қати гирдатон пайдо шавад, қабататон пайдо шавад одамое ки 10 баробари шумо даромадаш зиёда. Ин як роҳаш ҳамин. Дуюм роҳи дигаш: устоз меёбед. Устоз меёбед, ки ҳамин майнаи сари шумо ранге ки ҳамин тренер чемпиона тайёр мекунад. Боздид.